ассалому алайкум мухлисону ҳаводорони футболи тоҷик. шоми якояки шумо ба хайру шодӣ бошад. Телевизиони футбол гузоришҳои мустақими хешро аз ҷараёни рақобатҳои даври 20-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бошгоҳҳои Лигаи Олӣ идома медиҳад. Айни ҳол мо дар варзишгоҳи Вазорати мудофиа қарор дорем ва бояд қайд кард, ки клуби марказии варзиши артеш дигарбора пас аз танаффуси зиёд, пас аз оне ки ба ин варзишгоҳ рафканҳо насб гардед ва намолавҳаи электронӣ низ гузошта шуд, дигарбора дар майдони хонагии худ андари майдони рақобат мешавад ва дар доираи бозиҳои даври 20-ум бояд қайд кард, ки дастаи Эсхат аз шаҳри Хуҷанд ба меҳмонии артешӣ омадааст ва эҳтимол меравад, ки ин рақобат яке аз бозиҳои ҷолиб ва марказии даври 20-умам ба ҳисоб меравад ва боварӣ дорем, ки дастаҳо дар ин рақобат як бозии хеле хуб ва ҷолибу диданиам нишон медиҳанд ва метавонанд аз тамошои бозии онҳо мо баҳра бардорем. Бояд қайд кард, ки агар ба ҷадвали мусобиқа назар афкарем, дӯстони азиз, дар ҷадвали мусобиқа дастаи клуби марказии варзиши артеш бо 32 имтиёзе ки ба даст овардааст, айни ҳол дар зинаи чорум мавқеъ дорад ва бонгдорон бошанд. Ба ин тартиб аз дастаи клуби марказии варзиши артеш 4 имтиёз камтар доранд ва айни ҳол дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи панҷум мавқеъ гирифтаанд. Яъне дар ин рақобат агар бонгдорон тавонанд, ки ба пирӯзӣ даст ёбанд, метавонанд дар ҷадвали мусобиқа мавқеъи худро устувор нигоҳ доранд ва клуби марказии варзиши артеш дар сурати ғалаба метавонад мавқеъи худро то ба зинаи дуюм боло барад. Албатта дар ин давр яке аз рақобатҳои марказин бозии Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Равшани шаҳри Кулуб аст, ки пас аз ин рақобат сурат хоҳад гирифт ва муваққатан ҷои Истиқлолро клуби марказии варзиши артеш дар сурати ғалаба метавонад, ки ишғол намояд. ҳама чиз омода аст, дӯстони азиз, барои оғоз гардидани рақобат. ёдовар мешавем, ки ин бозиро Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш ҳакамӣ мекунад ба ӯ аз Канорҳо Ғайрат Рӯзибоев аз ноҳияи шаҳри Нав ва Фаридун Маҳмадиев аз ноҳияи Вахш. Кӯмак мекунанд довари чорум Қурбонмурод Шарипов аз шаҳри Ҳисор таъин гардидааст. Комиссари рақобат Алишер Парпиев аз шаҳри Бохтар аст ва нозири рақобат Диловаршоҳ Орзуев аз шаҳри Ҳисор мебошад. ёдовар мешавем, ки норасоии кадри дар ҳайати ҳарду тимам дида мешавад. рақобатҳои охирин, агар мо ба бозии охирини дастаҳо назар афканем, дастаи клуби марказии варзиши артеш дар се рақобати паҳами худ натавонист, ки имтиёз ба даст оварад, тарсаи онро бо бухт ҷанбаст кард ва аз ҳамин хотир сармураббии бошгоҳ ба истеъфо рафту. дар мавқеъи ӯ имрӯз даста таҳти роҳбарии мутахассиси нав Тоҳир Муминов ба рақобат ворид гардид ва маҳз ҳамон натиҷаҳои ноком буд, ки сармураббии қаблии дастаро аз вазифааш барканор кард. ба фарқ аз дастаи Эсхат, клуби марказии варзиши артеш дастаи Эсхат рақобати охири худро бо ғалаба ҷанбаст карда буд ва дар имрӯз мо ду бозигари ҳайати аввалия, ҳайати асосии дастаи Эсхатро дар рақобат мутаваҷҷеҳ намешавем, ки инҳо Санҷар Рихсибоев ва Асадбек Махтумов ба шумор мераванд. бозӣ расман оғоз гардид ва бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артеш ба хаторо медиҳанд. аввалин имконият ва ин фурсат барои бозигарони дастаи меҳмон аст, то имкониятро барои задани гол аз зарбаи ҷаримавӣ пайдо кунанд. масофа он қадар ҳам наздик нест, вале бо як ирсоле ки ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дода мешавад, метавонанд ҳисобро боз кунанд. бозигарони дастаи Эсхата партоб анҷом дода шуд. дар қабати дуюм хеле хуб бозӣ карданд бозигарони дастаи Эсхата. ҷаҳиши хеле хуб буд аз ҷониби Абдураҳмон Узоқов, дифогари дастаи Эсхата, ва ба ин тартиб ҳолате ки буд бенатиҷа ба анҷом расид. биёед шуморо бо ҳайати аввалияи даста ошно намоем. дӯстони азиз, оғоз мекунем аз ҳайати аввалияи дастаи клуби марказии варзиши артеш. дарвозабони онҳо рақами 1 Принс Кобла аст. бозигароне ки дар хатти дифоъ нарнавоӣ мекунанд: рақами 4 Кумрони Мирзохон, рақами 10 Ҷерар Бакинде Билонге, рақами 20 Кумрон Иброҳимов ва рақами 22 дифогари даста Исроил Холов ба шумор меравад. бозигарони хатти нимуҳофизаи сол ба дохили ҷаримагоҳ имконияти хеле хуб ва фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Эсхата пайдо мешавад. бонгдорон ҳанӯз дар оғози рақобат хеле фаъол ҳастанд ва аллакай ду имконияте ки буд аз ҷониби
بونگدوران به نتیجه به انجام رسید. خب گفتم که در خط نیم محافظه دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش رقم 21 وایسیدین سفرов است، رقم 7 جونیبک شریپов، رقم 8 جولیوس کواسه، رقم 30 ژانگاتن میباشد. دو بازیگر که امروز در خط حمله دسته ارتشی ها بازی میکند، رقم 5 دانیل کویکو 2 و رقم 18 عبدالخلیل بارونوف با حساب میرود. دوستان عزیز، اینجا یکی از بازیگران دسته میزبان در زمین خوب است ژانگاتن و اینجا دوور اشاره میکند که طبیبان باید زودتر به نزد او شتابند و یاری اولیت بی رو هم رسانند. عبدالخلیل بارونوف گفتم یکی از بازیگران است که در موسم جلوی گل‌های بیشتر و هدف رسانیده است. 6 گل دارد این بازیگر و در روی خط بهترین 16 ها نیز موقع نمایان را اشغال میکند. سرمربی کلوب مرکزی ورزش ارتش متخصصی که گفتم نو با این وظیفه تعیین گردید تویر مومنوف با حساب میرود و میگذارم با هیئت اولیه دسته اسخط در نخوبت. رقم 16 مومین جون گادویبویف است. بازیگران دیگر آنهایی که در خط دفاع نمایی میکنند، رقم 23 دلشاد جان کریمов، رقم 4 عبدالرحمن اوزاقов، رقم 2 صاحب جان حکیمov و رقم 29 سرداربک خورسند با حساب میروند. بازیگران خط نیم محافظه رقم 18 دیوربک شوقیов، رقم 6 عبدالصمد صمدov و رقم 81 حجی عبدالممنون همراه با رقم 13 بهزاد سعیدov در نخوبت امروز در خط نیم محافظه هنرنمایی میکنند. دو حمله‌ور رقم 10 موبین جان مومنوف و رقم 11 بختیار ظریفov با حساب میروند. سرمربی دسته اسخط شورا عمرov با شمار میرود. متخصصی که در این موسم دسته اسخط را توانست با فینال جام تاجیکستان برآورد و اولین مرتبه بانگدوران در تاریخ خود با فینال مسابقه راه یافتند، ولی چگونه که خود میدانید در فینال با نتیجه کلان 5-0 از دسته رگارتا دست مغلوب گردیدند. بیاید با رفت رقابت توجه میکنیم. بازیگران دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش توپ را اداره کرده ایستادند، در نزد پای خویش اون رو خوب نگاه داشت. دانیل کویکو اوت با فایده بازیگران دسته میزبان است. جونیبک شریپov پس رو دیگر باره با شریپov برمیگردانند. اینجا امکانیت ادامه دادن هجوم نبود و از این خاطر توپ با پرنس کوبلا برگردانده شد. اگر با رقابت‌هایی که در این موسم هر دو تیم رقابت کردن نظر افکنیم دوستان عزیز، کلوب مرکزی ورزش ارتش در 19 رقابتی که دایر کرده است 9 غلبه 5 مساوی و 5 باخت رو با قید گرفته است. فرصت برای بازیگران دسته اسخط پیدا شد. امکانیت نوبتی و با یک مشکلی توانستند بازیگران دسته میزبان این حالت رو برطرف کنند. بانگدوران باشند در این موسم در 19 بازی که دایر کردند 7 غلبه 7 مساوی و 5 باخت با قید گرفتن. شماره غلبه های کلوب مرکزی ورزش ارتش نسبت به بانگدوران بیشتر است، 2 غلبه زیادتر دارند و با این خاطر در جدول مسابقه موقع بهتر هم دارند از رقم امروزه خود. ادامه می‌یابد هجوم کلوب مرکزی ورزش ارتش. چگونه ضربه قوی بود با سمت دروازه و دروازه‌بان دسته اسخط مومین جان گادویبویف انتظار نداشت که چنین ضربه با سمت دروازه او انجام داده می‌شود. امکانیت خیلی خوب و اولین ضربه کنجی در رقابت امروزه با فایده بازیگران کلوب مرکزی ورزش ارتش است. با احتمال زیاد این حالت با بازیگزاری انجام داده می‌شود. نه، چگونه که ما مشاهده کردیم وایسیدین سفرов با خفا می‌آید. پرتاب با داخل جریمه گاه امکانیت ادامه دادن هجوم است. پرتاب با داخل جریمه گاه ضربه و ببینید که چگونه این امکانیت به نتیجه به انجام می‌رسد. بله، داور اساسی نوروز واحدov اشاره می‌کند که هنگامی که توپ در اداره بازیگر دسته اسخط بوده از میدان بیرون شده است و از این خاطر باید آن را مومین جان گادویبویف دیگر باره با رقابت وارد نماید. اولین امکانیت خوفناک که بازیگران دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش تشکیل کرد قریب بودند که سیاه‌پوشا آن را با گل به انجام رسانند. قبل از این ما 3 وضعیت خوفناک را از جانب بازیگران دسته اسخط مشاهده کردیم که بانگدوران موفق نگردیدند آنها را تا به نقطه نهایی برده رسانند و اکنون شاگردان تویر مومنوف در ادامه رقابت فعالتر میشوند. باز هم در هجوم
онҳо қарор доранд. Даниэл Квеку бо топ ҳаракат карда истодааст, гузаришҳои хеле хуб дорад ва тавонистанд ин тӯбро бозигарони дастаи Эсхата соҳиб шаванд ва бо эҳтимоли зиёд аксулҳуҷум ҳам инҷо ташкил карда нашуд. Ёдовар мешавем ки дастаи Эсхата дар бисёре аз рақобатҳое ки дошт бисёртар аз аксулҳуҷумҳо кор мегирифт, имконият барои онҳо пайдо мешавад. Мубинҷон Муменов мехост тӯбро ба ҳам дастаи дигараш равон намояд, вале Ҷерар Бакинде Билонге муваффақ гардид ки тӯбро аз ҳамлавари дастаи Эсхата бигирад. аут ба нафи бозигарони дастаи Эсхата аст. партоби Абдураҳмон Узохов ва хати ҳамла. имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст аз канори рости майдон, вале мо онро надидем. Бекзод Саидов муваффақ нагардид ки тӯбро дар назди пои хеш нигоҳ дорад. он дигар бора аз майдон берун мешавад. аут ба фоидаи бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артеш. тӯбабозӣ дароварда мешавад. дар оғози рақобат канори рости хати ҳамлаи дастаи Эсхата фаъолтар аст. аз канори чап ягон ҳуҷуми хавфнок созмон дода нашуд. партоб ба дохили ҷаримагоҳ. чӣ гуна имконият барои бозигарони дастаи мизбон пайдо мешавад, вале ба тӯб Даниэл Квеку дуа нарасид. яъне аниқтараш ба самти бозигари рақами 5 партоби дурусттару дақиқтар анҷом дода натавонистанд. ва ба ин тартиб дигар бора Муминҷон Гадойбоев аз назди дарвозаи хеш тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. агар ба рақобатҳое ки дастаи Эсхата дар доираи ҷоми Тоҷикистон доир кард назар афканем, дӯстони азиз, маҳз Эсхата буд ки клуби марказии варзиши Артешро аз идомаи рақобатҳо дар ҷоми Тоҷикистон бенасиб кард. вале рақобате ки онҳо баргузор карданд дар доираи бозиҳои даври 1/8 сурат гирифта буд ва бо натиҷаи 1-0 дастаи Эсхата тавонист бо голи задаи Хурсандов ба пирӯзӣ даст ёбад ва ба ин тартиб дастаи артишиҳоро аз идомаи мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон бенасиб намояд. қоидаи бозӣ вайрон мегардад ба муқобили бозигари дастаи Эсхата Мубинҷон Муменов ва бозам вазъияти стандарти ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхата аст. баъдан дастаи Эсхата дар доираи рақобатҳои давраи якчорфинал тавонист бошгоҳи Саравшанро бо натиҷаи бузурги 6-2 мағлуб намояд ва роҳи худро ба даври якчорниҳоӣ, аниқтараш нимниҳоӣ ҳамвор кунад. дар даври нимниҳоӣ рақобати худро бонгдорон бо дастаи Вахш мусовиҷанбаст карданд ва дар иҷрои 6 силсила зарбаҳои 11 метра бо натиҷаи 4-3 тавонистанд ки ба ғалаба даст ёбанду роҳи худро ба финал ҳамвор намоянд. аввалин маротиба дар таърихи хеш, гуна ки қаблан қайд кардем, шогирдони Шӯҳрат Умаров ба финал баромаданд ва ба ин тартиб дар ҳамон моҳ сармураббии дастаи Эсхата беҳтарин мураббӣ интихоб гардид. вале дар финал чӣ гунае ки мо онро шоҳид гардидем, бо натиҷаи калони 5-0 бонгдорон дар майдони хеш дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мувоҷиҳи шикаст гардиданд ва ба ин тартиб таърихсозии онҳо то ба даври финале буд. тӯбро дар идораи хеш нигоҳ медоранд бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артеш. ирсол ба хати ҳамла буд аз ҷониби Вайсидин Сафаров. тӯб дигар бора ба марказ бозгардонда шуд. бозам аз пои афтонида мешавад Мубинҷон Муменов. аллакаин чандин маротиба аст ки ба муқобили бозигари рақами 10 дастаи Эсхата қоидаи бозӣ вайрон мегардад. чуне ки мо қаблан қайд кардем, дӯстони азиз, дастаи Эсхата пайваста дар рақобатҳое ки мо мушоҳида мекунем аз аксулҳуҷумҳо зиёдтар кор мегиранд. инҷо корти зард нишон дода мешавад ба сармураббии дастаи Эсхата Шӯҳрат Умаров. ва дар рақобатҳои қаблӣ ду ҳамлавари асосии ин даста Санҷар Ихсибоев ва Асадбек Махтумов бештар аз аксулҳуҷуму кор мегирифтанд. бозигароне ки сурати баланд доранд ва дар анҷомдиҳи ҳамла низ муваффақ ҳастанд. имрӯз мо ҳардуёнро дар майдон намебинем ва дар мавқеи ин ду бозигар имрӯз бозиро Мубинҷон Муменов ва Бахтиёр Зарипов оғоз карданд. Бахтиёр Зарипов низ яке аз ҳамлавароне аст ки дар ҳайати дастаи Эсхата таҷрибаи хубе бозӣ дорад ва яке аз бозигароне аст ки ҳамчун
бозигари ҳайати асосӣ дар дастаи Эсхата ба шумор меравад. Ту ба майдон ба маркази майдон бозгардонида мешавад. Бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артеш метавонанд аз маркази он дигар бора ҳуҷумро идома диҳанд. Даниэл Квеку бо туб ҳаракат карда истодааст ба самти марказ. ҳаракат кард, вале дигар бора тубро бозигарони дастаи Эсхата гирифтанд ва бо як поғежи хуб сарвони дастаи артишиҳо Кумрони Мирзохон ин вазъиятро бартараф кард. Бозам аут ба нафъи бозигарони дастаи Эсхата аст. Абдураҳмон Узохов кӯшиш мекунад аз ирсолҳои баланде ки дорад дигар бора тубро ба ҳамдастааш аз аут равон намояд. бозам қоидаи бозӣ вайрон мегардад ба муқобили бозигарони дастаи Эсхата. дар оғози рақобат хеле зиёд артишиҳо ба иштибоҳ роҳ дода истодаанд ва шумораи қоида вайронкунии онҳо низ нисбат ба бонгдорон зиёдтар ҳам аст. акнун вазъият боз ҳам хавфноктар мешавад барои бозигарони дастаи артишӣ, чунки ин маротиб вазъияти стандартӣ аз наздики ҷаримагоҳ таъин гардид. Абдусамад Самадов инҷо аз назди тӯб дур мешавад. имконияти хуб. партоб ба дохили ҷаримагоҳ, зарба рост ба самти дарвозабон ҳаракат кард. дӯстони азиз, чӣ гуна зарба анҷом дода шуд дар ҳамин ҳолат аз ҷониби Дилшодҷон Каримов. ҷо яке аз бозигарони дастаи артишӣ инҷо садди рӯи тӯб гардид, вале муваффақ нагардид ки онро баргардонад. аз ин хотир он рост ба самти дастони Принс Кобла ҳаракат кард. ин гуна имкониятҳо, ин гуна вазъиятҳои хавфнок дар нимаи аввали рақобат аллакай 5 дафъа шуд ки бозигарони дастаи Эсхата ташкил карда истоданд ва боз ҳам ҳамон анҷомдиҳии ҳамларо мо дар иҷрои бонгдорон мушоҳида намекунем. зарбае ки анҷом гардид ба самти дарвозаи Принс Кобла на он қадар қавӣ буд ва аз уҳдаи баргардондани он зарба дарвозабони дастаи клуби марказии варзиши Артеш ба хубӣ баромад ва бояд қайд кард ки дар баргардондани он қадар душворӣ ҳам накашид. аз назди дарвозаи Муминҷон Гадойбоев тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. партоби Мубинҷон Муминов ба дохили майдон, ба маркази майдон анихтараш. Бахтиёр Зарипов бо тӯб ҳаракат кард ва боз ҳам бозигари рақами 11 дастаи Эсхата аст пой афтонида мешавад. ба муқобили Мубинҷон Муминов ва Бахтиёр Зарипов дар ин бозӣ қоидаи бозӣ хеле зиёд вайрон гардида истодааст. ду бозигари фаъоли дастаи Эсхата ҳастанд инҳо ва аз ин хотир дастаи рақиб низ ба хубӣ дарк мекунад ки агар инҳо ҳуҷумро идома диҳанд метавонад вазъият барои онҳо хавфноктар шавад. бозам вазъияти стандартӣ, бозам зарбаи ҷаримавӣ, бозам ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхата аст. Сардорбек Хурсандов ва Ҳоҷӣ Абдуманон омодагӣ мегиранд то ин вазъияти стандартиро иҷро кунанд. Ҳоҷӣ Абдуманон аз назди тӯб дуртар мешавад. зарба ба самти дарвоза. зарбаи Сардорбек Хурсандовро низ мо мушоҳида кардем. на он қадар хавфнок буд ва тӯб аз болои дарвоза аз майдон берун гардид.
дигар бора бозигарони дастаи мезбон тубросои мешаванд. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ дар рақабати дуюм боз ҳам Даниэл Квеко хуб бозӣ кард, ба туб расид ва зарбае ки анҷом дод, туб аз пулои дароза аз паҳлӯи он аз майдон берун гардид. Хуб дӯстони азиз, агар ба рақобатҳои байни ҳамдигари даставо назар афканем, дар нимаи аввали мавсим даставо дар доираи рақобатҳои даври нуҳум бо ҳам бозӣ карданд. Рақобат дар майдони хонагии дастаи Схата сурат гирифт. Фартишиҳо дар сафар ба натиҷаи 2-0 тавонистанд ки дар он бозӣ ба пирӯзӣ даст ёбанд ва бо 3 имтиёз ба майдони худ боз гарданд. Агар ба 10 рақобате ки онҳо миёни ҳам доир карданд, албатта бозии охирини дастаро ман дар назар дорам, назар афканем, 4 дафъа дастаи Схата, 4 дафъа клуби марказии варзиши Артеш ба пирӯзӣ даст ёфтанд. Ду бозии дигар мусовӣ ҷамъбаст гардидааст. довар ишора мекунад ки туб аз авв дигар бора бояд ба бозӣ ворид карда шавад. Албатта аз мавқеи қафотар бозигари дастаи Схата бояд онро партоб кунад. истори хеле хуб ба самти Даниэл Квеко аст. Квеко ҳарчанд суръатафзоӣ кард, вале натавонист ба тӯб расад ва ба ин тартиб дигар бора Муминҷон Гадойбоев онро ба рақобат ворид кард. Дақиқаи 19 рақобат оғоз мешавад. дӯстони азиз, имкониятҳо ҳастанд, вазъиятҳои хавфнок ба нафъи ҳарду тим. бозигарони дастаи Схата имкониятҳои хавфнокро бештар ташкил карда истоданд. акнун ба идомаи ҳуҷуми дастаи Артешиҳо мутаваҷҷеҳ мегардем. Ҷонибек Шарипов тӯбро ба қафо равон мекунад. дигар бора онро Вайсиддин Сафаров соҳиб мешавад. ба Шарипов дигар бора тӯб ирсол карда шуд. партоб ба дохили ҷаримагоҳ дар рақабати дуюм хеле хуб ҳунарнамоӣ кард Жангатен. вале зарбае ки дар рақабати дуюм анҷом дод бозигари дастаи клуби марказии варзиши Артеш на он қадар хавфнок буд барои дарвозабон. ба ин тартиб онро Муминҷон Гадойбоев баргардонид. осеб мегирад бозигари дастаи Схата, дифоъгар Абдураҳмон Узвохов ва довар ҳам таваҷҷӯҳи хешро ба ӯ равона мекунад. дар доираи бозиҳои даври 20 лигаи олӣ, дӯстони азиз, бояд қайд кунем ки ду рақобат сурат гирифт. бозии дастаҳои Улбук ва Вахш ки дар он дастаи Вахш ба пирӯзӣ даст ёфт. бозии дастаҳои Паншер ва Хуҷанд мусовӣ ҷамъбаст гардид бо натиҷаи 2-2. бояд қайд кунем ки дар ҳамон рақобат дастаи Хуҷанд бо натиҷаи 0-2 пешсаф буд, вале дар идомаи бозӣ дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ тавонист ки бозӣ беҳтар нишон диҳад ва ба бозӣ баргардад ва ҳатто рақобатро мусовӣ ҷамъбаст кунад. Ҳоҷи Абдуманон ҳарчанд кӯшиш кард, вале тӯбро аз бозигари дастаи клуби марказии варзиши Артеш аз Кумрон Иброҳимов гирифта натавонист. инчунин дар доираи рақобатҳои даври 20 бояд қайд кард ки дастаи Истиқлол ба муқобили Равшан бозӣ мекунад. инчунин рақобати дастаҳои Бархчӣ ва Равшан айни ҳол дар варзишгоҳи марказии Ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Душанбе воқеъ аст ҷараён дорад. тӯб дигар бора ба хатти дифоъ баргардонда мешавад. анани Ҷулиос Кваси бо тӯб ҳаракат кард. партоб ба дохили ҷаримагоҳ ба Жангатен буд. мувозинати хешро нигоҳ дошта натавонист бозигари рақами 30 дастаи клуби марказии варзиши Артеш ва тӯбро аз даст дод. фурсат барои бозигарони дастаи Схата пайдо мешавад. дӯстони азиз, Мубинҷон Муминов кӯшиш кард, вале муваффақ нагардид ки онро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонад ё ҳадиаққал ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро партоб намояд. бозии охири дастаи клуби марказии варзиши Артеш ба муқобили бошгоҳи Истаравшан буд. дӯстони азиз, дастаи Истаравшан дар майдони хеш бозӣ кард, ҳисобро кушод. дар дақиқаи 17 бозӣ голро Ҷаҳонгир Сафаров дар дақиқаи 17 ба ҳадаф расонид. баъдан бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артеш дар идома тавонистанд ки ба голи задаи ӯ ҷавоб
دهند. عبدالخلیل بارونوف از امکانیت پنالتی که برای ارتشیو پیدا کرده ثمراناک استفاده کرد، حساب رو برابر نمود. وحیدالدین سفرов از پای افتانیده می شود. اکنون وضعیت خوفناک با فایده بازیگران دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش با میان می آید. اولین وضعیت استانداردی که با نفع بازیگران دسته ارتشی ها از نزدیک جریمه گاه پیدا می گردد. وحیدالدین سفرов آمادگی می گیرد تا این وضعیت استانداردی را اجرا کند همراه با جونیبک شریپов. با احتمال زیاد سفرов این حالت را انجام خواهد داد. صدای شکل داور بلند می شود. ارسال وحیدالدین سفرов را ما با داخل جریمه گاه دیدیم. ادامه هجوم ارتشی‌ها و باز هم دفاعگران دسته اسقاط موفق گردیدند تا توپ را از داخل جریمه گاه خویش بیرون نمایند. دانیل وکو تو حرکت کرده ایستاده است. فرصت ادامه دادن هجوم هست برای بازیگران دسته ارتشی. چگونه ارسال خوب بود با خط حمله و با یک پایگذاری بازیگران دسته اسقاط این حالت رو برطرف کردند. باز هم خواهد ویران کنه. باز هم بازیگر دسته اسقاط در زمین خوب است. خب در رقابتی که با مقابل دسته سرافشان داشتند ارتشی‌ها گفتم که بارونوف توانست از ضربه پنالتی رقابت رو برابر کند. حسابی بازی رو نیمه یکم با همون نتیجه جنببست گردید. بعدا در دقیقه 61 تولقین ارگاشف موفق گردید که با دروازه دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش گل زند و با نتیجه 2-1 دسته سرافشان در میدان خویش توانست ارتشی‌ها رو مغلوب نماید. و شاید ما از همین چیز باعث بران شد که سرمربی قبلی دسته از وظیفه‌اش استفاده کرد، چون که دسته سرافشان در موسم کنونی آنقدر بازی خوب نشان نداده ایستاده است و همان باخت که ارتشی‌ها از جانب دسته سرافشان داشتند امکانیت ادامه دادن پایگاه قهرمانی رو از دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش گرفت و اینو نیز باید قید کرد که دسته اسقاط نیز امروز یعنی در موسم جاری نمیتواند برای قهرمان گردیدن مبارزه برد، چون که یگان شانسی متماتیکی ندارد. دقیقه 25 رقابت جریان دارد دوستان عزیز و حالا هم ما شاهد گل نشدیم. حالا هم دسته ها موفق نگردیدند تا با زدن گل دست یابند. هرچند امکانیت ها فرصت ها هر دو دسته هم دارند. ولی حساب هنوز باز نشده است. دسته اسقاط در رقابت قبلی خویش در بازی‌های دور 19 لیگ اول در میدان خویش توانست باشگاه پنجشیر را مغلوب کند. یگانه گل که دلشاد جان کریمов بعد افراسانه در دقیقه 35 بازی توانست بعد از دسته اسقاط در میدان خویش 3 امتیاز بیارد. دیوربک شوقیف و زمین افتانیده می شود. نسبت به امکانیت ها و وضعیت های خوفناک ما بیشتر قاعده ویران کنی ها را دیده ایستاده ایم. بازیگران دسته ارتشی نسبت به مهمانان خیلی زیاد به خطا راه داده ایستادند. امکانیتی خوب است برای بانکداران. پرتاب با داخل جریمه گاه در رقابت دوم. اینجا مبارزه برد، حتی توپ را صاحب شد عبدالرحمن اوزاقف، ولی معلوم می شود که قاعده بازی ویران گردیده است. دوستان عزیز، دفاعگر دسته اسقاط با خطا را داد با مقابل پرنس کوبلا. عبدالرحمن اوزاقف هرچند دفاعگر است ولی ما امروز در این بازی او را بیشتر در خط حمله
мушоҳида карда истодаем, имконият метавонист барои мизбонон пайдо шавад. Жангате низ муваффақ нагардид тӯбро бигирад. мавҷи нави ҳуҷуми дастаи клуби марказии варзиши артешро метавонем мутаваҷҷеҳ бигардем. партоби хеле хуб буд аз ҷониби Комрон Иброҳимов. ҳуҷум идома дорад, вале на, бонгдорон метавонанд ба аксолҳуҷум бираванд. дӯстони азиз, гузариши хеле хуб буд аз ҷониби Дилшодҷон Каримов. маълум мешавад ки муқобили ин бозингар қоидаи бозӣ вайрон нагардидааст. Даниэл Квеко гузариши хеле хуб дошт аз Абдусамад Самадов. тӯб аз майдон берун мешавад. аут. ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхат аст. Абдураҳмон Узохов дигар бора аз тӯбро ба бозӣ ворид менамояд. партоби хеле баландиу ба самти Бахтиёр Зарипов аст. гузариши хеле хуб доранд бозигарони дастаи Эсхата. ва Мубинҷон Муминов аз пой афтид. қоидаи бозӣ вайрон нагардидааст. ҳарчанд инҷо бозигарони дастаи Эсхата ишора мекунанд ки ба муқобили онҳо қоидаи бозӣ вайрон гардид. вале Наврӯз Воидов иҷоза медиҳад ки бозӣ идома дода шавад. Жангатен бо тӯб ҳаракат карда истодааст. партоб ба дохили ҷаримагоҳ, фурсат барои артишиҳо. чӣ гуна имконияти беҳтарин истифода нагардид. чӣ гуна имконияти хуб буд барои клуби марказии варзиш артиш. вазъияти 100% голзаниро инҷо мизбонон наметавонанд истифода кунанд. Даниэл Квеко метавонист айни ҳол ҳисоб 1-0 бошад. дар дақиқаи 29 рақобат ҳисоб боз шавад. дар дарвозаи холӣ натавонист тӯбро равон намояд. ин гуна имкониятҳо, ин гуна фурсатҳо дӯстони азиз дар идомаи рақобат хеле кам мушоҳида мерасанд. ҳарчанд метавонанд ташкил кунанд бозигарони клуби марказии варзиши артиш чунин фурсатҳоро, вале бояд истифода кард. агар вазъият имконият истифода нашавад, рақиб албатта ҷавоб хоҳад дод. бозам аз бои афтонида мешавад бозигари дастаи Эсхата. ҳоҷӣ Абдуманон бозам довар иҷоза медиҳад ки бозӣ идома дода шавад. яъне дар он ҳолат ягон хел қоида вайронкунӣ набуд. метавонем ба идомаи ҳуҷуми дастаи Эсхата мутаваҷҷеҳ шавем. дӯстони азиз, партоби ҳоҷи Манон ба канори дигари майдон. дар дохили ҷаримагоҳ касе неаст аз бозигарони дастаи Эсхата то тӯбро соҳиб шавад. пӯғиши хеле хуб анҷом дод Абдусамад Самадов. тӯб аз бозигари дастаи артишиҳо аз майдон берун гардид. аут ба нафи меҳмонон аст. Абдураҳмон Узохов аз канори майдон аз аут тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. онро ҳам анҷом дод. Мубинҷон Муминов кӯшиш кард то тӯбро дар идораи дасташ нигоҳ дорад, вале муваффақ нагардид. Принс Кобла аз назди дарвозаи хеш дигар бора онро ба рақобат ворид хоҳад кард. клуби марказии варзиши артиш дӯстони азиз мавсими ҷориро бо ғалаба оғоз кард. дар майдони худ дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархоро қабул намуд. дар он рақобат бо натиҷаи 2-1 зафар ёфт. дар бозии баъде нест тавонист ба пирӯзӣ даст ёбад. яке аз дастаҳое ки на он қадар бозии хеш нишон дод, бозии хуб нишон дод. дар нимаи аввал дастаи Паншеро бо натиҷаи 3-0 шикаст дод ва баъдан ба ин тартиб нокомиҳои даста оғоз гардиданд. рақобатро ба муқобили Ҳулбук ва Барқчӣ мусовӣ ба анҷом расонид. ҳарчанд бозӣ ба муқобили дастаи Барқчӣ яке аз рақобатҳои сергол буд. бо натиҷаи 3-3 он рақобат ба анҷом расид. фурсат доштанд артишиҳо то дар он бозӣ бо 3 имтиёз мушарраф бигарданд, вале муваффақ нагардиданд. ҳисобе ки буд, бартаре ки доштанд онро идома бидиҳанд. ба ин тартиб он бозӣ бо натиҷаи 3-3 ҷамъбаст гардид. баъдан ду бохти дигар дошт дастаи артишӣ аз бошгоҳи Истиқлол дар дербии шаҳри Душанбе бо натиҷаи 2-1 дар бозии марказӣ ба бохт дучор гардид ва баъдан бохти дигаре ки ба қайд гирифт аз садрнишини ҷадвали мусобиқа буд. аз дастаи палангони Водии Вахш артишиҳо бо натиҷаи 1-2 дар шаҳри Душанбе мағлуб гардиданд.
кӯшиш кард абдухалил боронов, вале муваффақ нагардид то тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. партоб аз самти ҷулиус кваси буд, сабабе ки мувозинати хешро нигоҳ дошта натавонист бозигари клуби марказии варзиши артеш тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи Эсхат меравад. фурсат барои меҳмонон. бахтиёр зарипов натавонист ба тӯб бирасад. зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи бонкдорон. ҳоҷӣ абдуманон. ҳоҷӣ абдуманон аслан бозигаре аст ки шурат умаров дар қисмати зиёде аз рақобатҳо аз ҳайати захиравӣ ба бозӣ ворид мекунад ва ҳангоме ки аз захира ворид мешавад, як бозии хеле хуб нишон медиҳад. бозии Эсхатро ба пеш мебарад ва ҳатто муаллифи гол ҳам мешавад. акнун мебинем ки ин ҳолатро бо чӣ ба анҷом мерасонад. партоби ҳоҷӣ абдуманон ба дохили ҷаримагоҳ. бахтиёр зарипов бо тӯб расид ва он бо расиш ба бозигари дастаи мизбон аз майдон берун шудааст. акнун ин маротиба ин вазъиятро онҳо бо бозигузорӣ анҷом медиҳад. партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва бозам муваффақ намешаванд. сардоровек хурсандов кӯшиш кард, ҷаеш анҷом дод, вале ба тӯб нарасид. дилшодҷон каримов ирсоли ӯ ба самти сардорбек хурсандов буд. дигарбора каримов ба хурсандов тӯбро равон менамояд. ҷангатен каме осеб мегирад дӯстони азиз ва аз ин хотир рафти бозӣ боз дошта мешавад то он бозигар ба майдон надрояд. аз авт дигарбора тӯб ба бозӣ ворид мешавад. он ба дарвозабон баргардонда шуд. пас назди дарвоза бозигарони дастаи Эсхат ҳам метавонанд дигарбора ҳуҷуми хешро оғоз намоянд. аз назди дарвозаи мумиҷон гадойбоев. диёрбек шавқиев чӣ гуна паси хеле хуб анҷом дод. бозигари хати ҳамлаи дастаи Эсхат. ҳоҷӣ абдуманон ҷангатен инҷо фурсати навбатӣ дастаи артишиҳоро бенатиҷа ба анҷом расонид. ҳарчанд имконияти зарбазанӣ дошт бозигари хами се дастаи клуби марказии варзиши артеш. идомаи ҳуҷуми дастаи мизбононро метавонем мутаваҷҷеҳ бишавем дӯстони азиз. ҷонибек шарипов партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва онро хуб қабул карда натавонист. ҷулиус кваси мутубаракат карда истодааст. фурсати навбатӣ барои артишиҳо пайдо мешавад ва ин маротиб низ фурсат бенатиҷа ба поён расид. абдухалил боронов буд имконият пайдо кард. ин рақобат имконияти беҳтарин аст барои абдухалил боронов, бозигари дастаи клуби марказии варзиши артеш, то ба задани гол даст ёбад ва муборизаро барои беҳтарин нишонзанани мавсим идома бидиҳад. 6 гол дорад ин бозингар, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем ва ба ин тартиб дар зинаи дуюм аст дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо. бозам қоидаи бозӣ вайрон мегардад ба муқобили бозигари дастаи Эсхат. ин маротиб ҷонибек шарипов ба иштибоҳ роҳ дод. ва мубинҷон муминовро аз поя афтонид.
соҳибҷон ҳакимов аз нимаи майдони хеш аз вазъияти стандарти аз зарбаи ҷарима бе тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. Партоби ӯ бо хати ҳамла ҳуҷум баргардонда мешавад. Метавонем мавҷи нави онро мутаваҷҷеҳ бигардем. суръатафзои хеле хуб касб кард бозигари дастаи артиши Жулиус Кваси. идомаи ҳуҷуми дастаи клуби марказии варзиши артишро мутаваҷҷеҳ мешавем. дӯстони азиз, Комрон Иброҳимов партоб ба дохили ҷаримагоҳ рост ба самти дастони Муминҷон Гадойбоев. ту баракат кард ва дарвозабони дастаи Эсхата мустаҳкам онро дошта мегирад. Абдурамон Узоқов партоби ӯ ба Бахтиёр Зарепов буд, вале дифогари дастаи артиши Комрони Мирзохон ин ҳолатро бартараф кард. Абдурамон Узоқов аз аут тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. партоб ба мавқеъе ки дар он ҷо Мубинҷон Муминов қарор дорад. кӯшиш карданд ва тӯбро аз майдон берун карданд бозигарони дастаи мизбон. Принс Кобла акнун аз назди дарвозаи хеш дигарбора онро ба рақобат ворид мекунад. агар ба рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо назар афканем, дӯстони азиз, Дмитро Биланок ва Квадо Фремпонг айни ҳол дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо дар садри он қарор доранд. фурсат барои бозигарони дастаи Эсхата пайдо мешавад. Бахтиёр Зарепов имконият пайдо кард, вале дар мавқеъи дурусти зарбазанӣ набуд ва аз ин хотир Принс Кобла ин имконият, ин вазъиятро бе сар додани гол анҷом дод. Дмитро Биланок бозигар аст ки дар ҳайати дастаи вахш бозӣ мекунад ва Квадо Фремпонг бозигари дастаи Регартадас. ёдовар мешавем ки дастаи Регартадас рақобатеро ки бояд дар доираи бозиҳои даври 20 лигаи олӣ дойр кунад бозӣ намекунад. даста айни ҳол дар кишвари Қирғизистон қарор дорад ва бояд бозиҳои худро дар доираи бозиҳои ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё барпо намояд. фурсат барои бонгдорон пайдо мешавад. як имконияти дигар, як фурсати дигар барои меҳмонон буд. дар хабати дуюм ҳарчанд зарба анҷом доданд, вале хеле баланд. акнун ба идомаи ҳуҷуми дастаи мизбонон таваҷҷӯҳ мекунем. ҳуҷи Абдуманон тӯбро мегирад. партоби на он қадар хуб ба самти Дилшодҷон Каримов буд. бозигарони дастаи Эсхата дигар бора аз афт тӯбро ба бозӣ медаронанд. Дилшодҷон Каримов партоб ба самти ҳуҷи Абдуманон. бозигар рақами 81 аз пой афтид, вале бозӣ бояд идома дода шавад. Жулиус Кваси партоб ба Ҷонибек Шарипов. тӯб аз майдон берун мешавад. Шарипов аз аут онро ба рақобатворӣ кард. ирсоли Кваси ба Шарипов. Шарипов партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ба самти Жангатен. имконият барои артишиҳо пайдо мешавад. чигуна фурсат ва боз ҳам Абдухалил Боронов муваффақ намегардад. зарбаи дақиқтар ба самти дарвозаи Муминҷон Гадойбоев равон намояд. бо ин гуна зарбаҳо наметавон ҳисоби бозиро боз кард. дӯстони азиз, бояд тӯб хубтар коркард гардад ва баъдан зарба зада шавад. Дюрбек Шавқиев кӯшиш кард, вале Ҷулиус Кваси тӯбро гирифт. партоби Шарипов ба хати ҳамла. Жангатен тӯбро гирифт ва бо қоида вайронкунӣ Сардорбек Хурсандовро аз пой афтонид. бозигар рақами 3 клуби марказии варзиши Артиш. камтар аз 4 дақиқаи дигар то ба анҷоми вақти асосии нима якум боқӣ мондааст. ҳисоб ҳанӯз кушода нашудааст.
یک امکانیت خیلی خوب گلزنی داشتند. اگر یادآور شویم دوستان عزیز، بهترین فرصت بود برای بازیگران دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش، ولی بازیگر رقم 5 این دسته دانیل کویکو دواه نتوانست توپ را به دروازه وارد نماید. البته امکانیت ها و فرصت ها از جانب بانکداران هم بود، نسبت به میزبانان فعالتر بودند در طول این دقیقه ها، ولی آنها نیز نتوانستند توپ را به طور دروازه پرنس کوبلا روان نماید. پرنس کوبلا از نزد دروازه خویش دیگر باره توپ را به بازی وارد می‌نماید. پس به سمت جانبک شریپوف، بازیگر رقم 7 دسته، پرتاب او به خط حمله با ژان گاتن، بازیگر رقم 3 کوشش کرد، ولی این امکانیت، این حالت برطرف گردید. در اداره خویش نگاه می‌دارند توپ را بازیگران دسته ارتشی. پرتاب به سمت دانیل کویکو. معلوم شود که هنگام قبول پاس بازیگر رقم 5 کلوب مرکزی ورزش ارتش در حالت افساید بوده است. داور کنجی بدخشان خویش را بلند کرد و این حالت همچون وضعیت استانداردی به قید گرفته شد. سویجان حکیموف از نزد جریمه‌گاه خویش توپ را به بازی وارد میکند. پرتاب او با خط حمله، باز هم در قبط دوم بازیگران دسته ارتشی توپ را صاحب میشوند. امکانیت ادامه دادن هجوم هست. پرتاب وایسدین سفارف را مشاهده کردیم. جولیوس کواسی توپ به قفو برگردانده میشود. اسرائیل خولوف، جانبک شریپوف، پرتاب او با داخل جریمه‌گاه، امکانیت ژان گاتن و باز هم مومین جان گدایبایف این وضعیت را برطرف میکند. اصلا در خبط دوم ژان گاتن در قسمت زیادی حالت ها موفق شده است توپ را بگیرد، ولی ضربه دقیق تر با سمت دروازه انجام داده نتوانسته است. اکنون هجوم دسته اسخط هم میتواند ادامه و بعد گزارش خیلی خوب داشت. بگزود سعیدوف، توجه میکنیم با ادامه هجوم دسته اسخط. دیوربک شوقیف، پرتاب به قفو، دلشو جان کریموف با یک کوشش توپ را از بازیگر دسته میزبان از میدان بیرون کرد و نفع دستهش اوت کار میکند. دقیقه آخر نیمه یکم جریان دارد. دیوربک شوقیف، پرتاب به خط حمله، حاجی عبدالمنان توپ را صاحب میشود. دیوربک شوقیف، پرتاب به سردولبک خورسندوف، باز هم قاعده ویران کنی. دیوربک شوقیف از پای افتانیده می شود. داور اساسی با وقت نیمه یکم رقابت 2 دقیقه اضافه کرد. البته وقتی خیلی کمتر مشاهده می شد در نیمه یکم و از این خاطر داور اجازه داد تا دسته ها 2 دقیقه دیگر بازی رو ادامه دهند. پرنس کوبلا با سمت جانبک شریپوف اومده بود تا توپ را روان کند، ولی بازیگران دسته اسخط هم خیلی رو اشغال نمودند. از این خاطر پرتاب بلندی و با نیمه میدان بود که توپ را دانیل کویکو گرفت. اکنون با ادامه هجوم دسته اسخط هم متوجه میشویم. در حقیقتا قاعده ویران کنی بود با مقابل بختیار ظریفوف. باز هم امکانیت کارت زرد با بازیگر کلوب مرکزی ورزش ارتش نشان داده می شود با کامران میرزاخان. شاید از این بعد بازیگران کلوب مرکزی ورزش احتیاط کارانه رقابت را ادامه میدهند، چون که در نیمه یکم دوستان عزیز ما در قسمت زیادی حالت ها دیدیم که اونها بیشتر به قاعده ستیزی راه داده ایستادند. امکانیت خوب است
барои меҳмонон то ҳанӯз дар анҷоми нима якум бо бартарӣ ба танаффус раванд. албатта агар зарбаи росту дақиқ ба самти дарвозаи Принс Кобла анҷом дода шавад. ҳоҷӣ Абдуманон, Диёрбек Шавқиев, дар умум 4 бозигари дастаи Эсхата дар назди тӯп аст. ва ҳоҷӣ Абдуманон бозигаре ки аз ин мавқеъҳо зарбаҳои дурусту дақиқ ба самти дарвоза анҷом дода метавонад, дар назди тӯп қарор дорад. бо эҳтимоли зиёд зарбаи ҷаримавиро маҳз ҳоҷӣ Абдуманон иҷро мекунад. зарбаи ҳоҷӣ Абдуманон ба самти дарвоза чӣ гуна зарбаи хуб анҷом дод бозигар рақами 81, вале тӯб аз болои дарвоза аз майдон берун шуд. ба ин тартиб дӯстони азиз, садои ҳуштаки довари асосӣ Наврӯз Воҳидов баланд мешавад. Нимаи якуми рақобат миёни дастаҳои клуби марказии варзиши Артеш ва Эсхата бо натиҷаи 0-0 ҷамъбаст шуд. мо дар нимаи якум голро надидем. Дастаҳо 15 дақиқа ба танаффус мераванд. мо низ танаффус мекунем ва пас аз 15 дақиқа бармегардем то якҷо бо шумо нимаи дуюми бозиро тамошо кунем. пайгири мо бошед. дӯстони азиз, мухлисони футбол, мо дигарбора ба варзишгоҳи вазорати мудофиа ки майдони хонагии клуби марказии варзиши Артиш аст бармегардем то якҷо бо шумо нимаи дуюми бозӣ миёни дастаҳои клуби марказии варзиши Артеш ва Эсхатаро тамошо намоем. дар нимаи якум ҳисоби бозӣ кушода нашуд, ҳарчанд имкониятҳои хавфнок, вазъиятҳои голзанӣ аз ҷониби ҳарду тимам ба мушоҳида расид, вале онҳо натавонистанд аз ин ҳуҷумҳо самаранок истифода баранд ва тӯбро ба тури дарвоза равон намоянд. махсусан ёдовар мешавам як имконияти беҳтарини голзание ки Даниэл Квеко дуах дошт, истифода карда натавонист бозигар аз ҳайати клуби марказии варзиши Артеш ва тӯбро ба дарвозаи холӣ ҳатто натавонист ворид намояд. ҳисоб кушода нашуд чӣ гуна ки қайд кардем ва иттминон меравад ки дар нимаи дуюм бозӣ дастаҳо бозии хубтар нишон медиҳанд ва метавонанд ҳисобро боз намоянд. тағйирот аст дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артеш. аз майдон Даниэл Квеко дуах гирифта мешавад ва акнун дар мавқеи ӯ Эненгуа Франсуа бозиро идома медиҳад. тағйирот инҷо вобаста ба мавқеъ набуд. дӯстони азиз, сармураббӣ ҳамлаваро аз майдон гирифт ва акнун дар мавқеъ ӯ ним ҳимоятгар бозиро идома медиҳад. садои ҳуштаки Наврӯз Воҳидов баланд мешавад. маҳз ӯ ин рақобатро ҳакам менамуда истода аст. довар аз нояи вахш ба ӯ аз канорҳо Ғайрат Рӯзибоев аз нояи шаҳри Нав ва Фаридун Муҳаммадиев аз нояи вахш кӯмак карда истодаанд. довари чорум Қурбонмурод Шарепов аз шаҳри Ҳисор аст. комиссари рақобат Алишер Парпиев имконият барои бозигарони дастаи Эсхата буд ки бенатиҷа ба анҷом расид. Парпиев аз шаҳри Бохтар аст ва нозири рақобат Диловар Шоҳурзиев аз шаҳри Ҳисор ба ҳисоб меравад. имконият барои мизбонон буд. ин маротиб низ бонгдорон муваффақ гардиданд то он ҳолатро бартараф кунанд. биёед ҳоло ки вақт аст, ҳоло ки имконият дорем, биёед шуморо бо ҳайати дастаҳо ошно намоем. дӯстони азиз, аз ҳайати Эсхата оғоз мекунем, чунки дар нимаи якум ҳайати аввалияи дастаи клуби марказии варзиши Артешро дар аввал бо шумо шуд намонем. дарвозабони дастаи Эсхата рақами 16 Муминҷон Гадоибоев аст. бозигарони дигар, онҳое ки дар хатти дифоъ ҳунарнамоӣ мекунанд. ҳоҷӣ Абдуманон ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро равон кард. тӯб ба самти Мубинҷон Муминов ирсол гардид ва ба ин тартиб бозигарони дастаи Эсхата фурсатро аз даст доданд. онҳое ки дар дифоъ ҳунарнамоӣ мекунанд дар ҳайати бонгдорон рақами 23 Дилшодjon Каримов, рақами 4 Абдураҳмон Узохов, рақами 2 Соҳибҷон Ҳакимов ва рақами 29 Сардорбек Хурсандов ба ҳисоб мераванд. ниммуҳофизатгарон рақами 18 Абдусамад Самадов, рақами 18 аниқтараш Диёрбек Шавқиев аст. рақами 6 Абдусамад Самадов, рақами 81 ҳоҷӣ Абдуманон ва рақами 13 Бекзод Саидов ба шумор мераванд. бозигарони хатти ҳамлаи дастаи Эсхата рақами 10 Мубинҷон Муминов ва рақами 11 Бахтиёр Зарепов ба ҳисоб мераванд. маҳз ба муқобили 2 тан аз бозигари хатти ҳамлаи дастаи Эсхата бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артеш бештар ба иштибоҳро доданд ва бештар қоидаи бозиро ба муқобили Бахтиёр Зарепов ва Мубинҷон Муминов дар нимаи аввал вайрон намуданд.
سرمربی دسته‌های اسخات متخصص شوراد عمر با حساب می‌رود که او در این موسم تحت رهبری دسته‌های اسخات توانست دسته‌اش را به موفقیت بی‌نظیر در تاریخ موجودیت این باشگاه هم برآورد. بگذاریم با هیئت دسته‌های کلوب مرکزی ورزش ارتش در روزبان آنها رقم 1 پرنس کوبل است، بازیکن خط دفاع رقم 4 کامران میرزاخان، رقم 10 جرار باکین دبیلانگ، رقم 20 کامران ابراهیموف و رقم 22 اسرائیل خولوف. با شمار میروند بازیکن خط نیم محافظه رقم 21 وایسیدین سفرف، رقم 7 جانبک شریفوف، رقم 8 جولیوس کواسیانانی و رقم 3 ژان گاتن با شمار میروند. یک تغییرات بود در هیئت دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش. رقم 5 دانیل کوکودوا از میدان گرفته شد، در موقع او اننگو فرانسوا با بازی وارد گردید. رقم 18 دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش بهترین نشانزن باشگاه در موسم جاری عبدالخلیل بارانوف با حساب می‌رود که چگونه که در بلوغ کردم این بازیگر تحت رقم 18 در هیئت کلوب مرکزی ورزش ارتش هنرنمایی کرده ایستاده است. سرمربی ارتشی ها توئل مومنوف با شمار می‌رود، متخصصی که با تازگی با سمت سرمربیگی دسته وزارت مدافع آمد و این اولین رقابت است که او همچون سرمربی دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش برگزار می‌کند. قبلا شمس‌الدین قاسموف بود سرمربی دسته ارتشی ها و تو با حد که توانست دسته رو در این موسم برای پایگاه قهرمانی آماده کرد، ولی ارتشی ها موفق نگردیدند که تا به آخر برای دریافت عنوان قهرمانی در لیگ عالی مبارزه برند، چون که دو دور دیگر باقی مانده است. بغیر از این رقابت ارتشی ها یگان خیلی امکانیتی قهرمان گردیدن ندارند، چون که اگر در بازی های بعدی نیز توانند با پیروزی دست یابند شماره امتیازهایشان با دسته وحش حتی برابر هم نمیشود. بازیکنان دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش توپ رو اداره کرده ایستادند. سال با خط حمله است، ادامه هجوم رو میتوانیم متوجه بشویم. جو تصمیم گرفت که ضربه بزند بازیگر دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش و به این ترتیب این حالت برطرف کردید. بختیار ظریفوف با توپ حرکت کرد پس به حاجی عبدالمنان، پس این آنیق انجام میدهد بازیگر رقم 81 دسته اسخات. اگر با امور نیمه یکم نظر افکنیم دوستان عزیز، با نیمه اول توجه نماییم. اگر بازی دسته ها رو مورد تحلیل قرار دهیم باید قید کرد که در قسم اول بازیگران دسته اسخات بهتر بازی کردن نسبت به ارتشی ها. امکانیت برای آنها پیدا می شود، کوشش کرد عبدالصمد صمدوف تا توپ را در اداره خویش نگاه دارد، ولی قاعده بازی را نیز در همون حالت ویران کرد. امکانیت های خوفناک بیشتر بودند با فایده بانگداران. اینچنین وضعیت های خوفناک که در نیمه اول بود از ضربه جریمه‌ای بانگداران نتوانستند که از آنها ثمرناک استفاده برند. البته بازیگران کلوب مرکزی ورزش ارتش نیز فرصت های گلزنی داشتند در نیمه یکم، ولی کمتر بود نسبت به دسته اسخات امکانیت های آنها. در عموم در نیمه یکم بازی دسته اسخات باید گفت که بهتر بود نسبت به میزبانان. حالا هم آنها در هجوم قرار دارند دوستان عزیز. توجه میکنیم به ادامه هجوم دسته اسخات. توپ از میدان بیرون شد، اوت به نفع بانگداران است. اگر با امور دسته ها در موسم کنونی در لیگ عالی نظر افکنیم، هر دو تیم هم 5 مرتبگی مواجه شکست گردیدند دوستان عزیز و از روی اونه که دسته کلوب مرکزی ارتش غلبه بیشتر دارد. ضربه و گل. چگونه فرصت پیدا می شود و اکنون موفق می گردند بازیگران دسته اسخات تا با زدن گل دست یابند. بهترین امکانیت، بهترین فرصت و توپ و تور دروازه روان می شود. دیوربک شوقیف متوجه گردید، فرصت ضربه زنی پیدا کرد و توپ را به تور دروازه وارد نمود. حملهگران نتوانستند و اکنون نیم محافظتگر موفق می شود تا حساب را در این رقابت در دقیقه 52 بازی باز نماید. 1
акнун бозӣ бояд сурати бештар гирад, чунки албатта клуби марказии варзиши Артеш барои баробар кардани ҳисоб кӯшиш мекунад. ба муқобили Гӯе Франсуа қоидаи бозӣ вайрон гардид. Бозигаре ки навакак дар мавқеи Даниэл Квеку ба бозӣ ворид гардид. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи мизбонон аст. партоб ба хатти ҳамла. имконият барои бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артеш пайдо мешавад. Жангатен зарба зад ва тоб аз болои чорчӯбаи дарвоза аз майдон берун мешавад. имконияти беҳтарини голзанӣ доштанд дар нима якум, чӣ гуна ки қайд кардем артешиҳо. албатта имконият фурсати самаранок истифода нашуд. рақиб ҷавоб хоҳад дод, ҷазо ҳам медиҳад ва маҳз ҳамин чизро акнун мо дар нимаи дуюм дидем. ҳоҷи Абдуманон тавонист тӯбро ба Бекзод Саидов равон кунад. метавонем идомаи ҳуҷуми дастаи Эсхатаро таваҷҷӯҳ кунем, вале Бахтиёр Зарипов натавонист ба тоб бирасад. Соҳибҷон Ҳакимов дар рақобат бо бозигари дастаи клуби марказии варзиши Артеш муваффақ шуд ки тӯбро бигирад. маълум мешавад ки ягон хел қоида вайронкунӣ дар ҳамон ҳолат набуд. Мубинҷон Муминов кӯшиш кард тӯбро гирифта, натавонист онро. Бахтиёр Зарипов соҳиб гардид. акнун дигар бора Дилшоҷон Каримов онро ба бозӣ ворид кард. ҷонибек Шарипов пирсол ба самти Жан Гатен. аз канори чапи майдон имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст. пас ба хафо Исроил Холов. партоб ба канори дигари майдон. Кумрон Иброҳимов. партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ буд ва ба ин тартиб ҳуҷум қатъ мегардад. тӯб аз майдон берун шуд. Диёрбек Шавқиев кӯшиш кард, вале дар рақобат бо Ҷерар Бакинде Билонге натавонист тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. Бахтиёр Зарипов аз пой меафтад. идомаи ҳуҷуми дастаи клуби марказии варзиши Артешро аз канори чапи майдон метавонем мутаваҷҷеҳ бигардем. фурсат барои мезбонон. зарбаам анҷом дода шуд. боз ҳам зарбаи рост ба ҷониби дарвозаро мо мушоҳида намекунем аз ҷониби бозигарони дастаи мезбон. вазъияти стандартӣ аст. зарбаи кунҷӣ. ҷонибек Шарипов аз канори рости майдон тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. партоби Шарипов ба дохили ҷаримагоҳ. дар қабати дуюм касе нест ки тӯбро соҳиб шавад. акнун аз аут Шарипов тӯбро ба бозӣ ворид кард. ирсоли Вайсиддин Сафаров дигар бора ба самти Шарипов буд. бонгдорон тӯбро соҳиб мешаванд. Жерар Бакинде Билонге онро ба Принс Кобла бармегардонад. чӣ гунае ки дар боло қайд кардем, дӯстони азиз, ҳар ду тим ҳам панҷмаротибагӣ дар мавсими кунунӣ бо бохт мувоҷеҳ гардиданд. имконият зарба ба ҷониби дарвоза ва гол. ҳисоб баробар мешавад. дӯстони азиз, чӣ гуна имконият, чӣ гуна фурсат ва ҳисоб баробар гардид. Кумрони Мирзохон тӯбро ба ҷониби дарвоза равон кард ва ҳарчанд кӯшиш карданд бозигарони дастаи Эсхата, вале муваффақ нагардиданд то садди рӯи зарбаро бигиранд. ҳисоб баробар шуд.
با ادامه هجوم دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش توجه میکنیم از موقعی که در آنجا اننگوی فرانسوا قرار دارد و داخل جریمه گاه میتوانند وارد شوند. میزبانان پس به قفو جولیوس کواسی پرتابی و بعد داخل جریمه گاه فرصت و ضربه رو ندیدیم ما. امکانیت خیلی خوب بود پرتاب بازیگران دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش مخصوصا کامران ابراهیموف و داخل جریمه گاه خیلی خوب بود ولی در داخل آن کسی نبود که ضربه راست به جانب دروازه انجام دهد. جرار باکینده بیلونگ این مراتب موفق گردید توپ رو برگرداند ولی مهمانان آن را صاحب میشوند. حاجی عبدالمنان با داخل جریمه گاه وارد میشود. امکانیت برای بانکداران ضربه و نه اونقدر ضربه خوب و توپ از بالو چوب دروازه از میدان بیرون میشود. بهترین امکانیت فرصت خیلی خوب برای یک مرتبه دیگر در این عقوبت به پیش برآمدن برای بازیگران دسته اسخط پیدا می شود. در نیمه دوم رقابت ما شاهد 2 گل گردیدیم. دوستان عزیز بازیگران هر دو تیم هم موفق گردیدند به زدن گل دست یابند. پرتاب با داخل جریمه گاه و توپ برسش به بازیگر کلوب مرکزی ورزش ارتش. جرار باکینده بیلونگ از میدان بیرون می شود. باز هم وضعیت استانداردی با فایده بازیگران دسته اسخط است. بختیار ظریفوف دیگر باره از ضربه کنجی توپ رو با بازی وارد میکند. پرتافت با داخل جریمه گاه پرنس کوبلا این حالت رو برطرف کرد. اگر با باخت‌های کلوب مرکزی ورزش ارتش در این موسم نظر افکنیم چگونه که در بالا قید کردیم 5 باخت بود. از استقلال با نتیجه 2-1 شکست خوردند. از وحش با نتیجه 1-2 مغلوب گردیدند و باخت‌های دیگر که داشتند 3 باخت پایان در رقابت با مقابل دسته‌های وحش روشن و سرروشن به قید گرفته شد. در بازی با مقابل دسته وحش با نتیجه 2-1 مغلوب گردیدند. از روشن با نتیجه 1-0 شکست خوردند و از استراوشن چگونه که در بالا قید کردیم با نتیجه 2-1 ارتشی ها مواجه شکست شدند. اگر با باخت‌های دسته اسخط نظر افکنیم اولین باخت آنها در موسم امسال در دور اول بود. از وحش با نتیجه 3-1 مغلوب گردیدند. بعدا از دسته خوجند در دربی شهر خوجند با نتیجه 2-1 مغلوب گردیدند. از دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش مغلوب گردیدند با نتیجه 2-0 از برقچی حصار با نتیجه 1-0 مغلوب گردیدند و باخت آخرین که بانکداران داشتند در رقابت با مقابل دسته حاصلات بود که در آن بازی با یگانه گل کاپیتان دسته حاصلات توانستند که با نتیجه 1-0 در لایحه فرخور با مغلوبیت دچار شوند. بهزاد سعیدوف با تو برکت کرد ارسال با دوستامد سمدوف. ادامه هجوم دسته اسخط را میتوانیم متوجه بشویم. دوستان عزیز ابراهیم شاخانوف پرتابی او با داخل جریمه گاه و ارسال ناانیق توپ از میدان بیرون میشود و دروازه‌بان دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش پرنس کوبلا دیگر باره توپ رو با رقابت وارد خواهد کرد.
тоҷи абдуманон ҳаракатҳои ӯ. пас ба иброҳим эшонхонов зарба ба самти дарвоза. Чӣ гуна зарбаи қавӣ мезанад бозигари рақами 17 дастаи Эсхата, бозигаре ки дар нимаи дуюм ба рақобат ворид гардид. хеле фаъол аст. албатта зарба ба паҳлӯи дарвоза анҷом дода шуд. ҳарчанд кӯшиш кард, вале ба тӯб нарасид. Принс Кобла. бо даст бозӣ кард бозигари дастаи Эсхата, Соҳибҷон Акимов. вале бозӣ идома дорад. ҷонибек Шарипов тӯбро ба хати ҳамла равон мекунад. Жангатен кӯшиш кард, вале тӯбро аз даст дод. Бахтиёр Зарипов ҳаракати хеле хуб кард, вале Комрони Мирзохон тӯбро гирифт. дарвозабони дастаи мизбон аз пой меафтад. Принс Кобла осеб гирифтааст. дастаи Эсхата чӣ гуна ки дар боло қайд кардем 7 мусовӣ дорад. дӯстони азиз, дар мавсими кунунӣ ва аввалин мусовие ки ин бошгоҳ ба қайд гирифт дар рақобат ба муқобили дастаи Истаравшан буд. он рақобат бо натиҷаи 2-2 ҷанбаст гардид. баъдан ба муқобили дастаи Регартадас рақобати худро мусови ҷанбаст кард. бозӣ бо дастаи Истиқлол низ мусови ҷанбаст шуд ва баъдан пай дар ҳам дар 4 бозии дигар рақобатро мусови ҷанбаст кард. рақобат ба муқобили дастаи Вахш, Равшан, Истаравшан ва Ҳулбук. дастаи Эсхата бозии худро мусови ба анҷом расонид ва охирин рақобате ки дар он дастаи Эсхата соҳиби як имтиёз шуд, маҳз рақобат ба муқобили дастаи Ҳулбук буд. дар ду рақобати баъдӣ ба пирӯзӣ даст ёфт. Хуҷандро мағлуб кард, Регартадасро мағлуб кард. бубинед ки дар ду рақобат, дар ду бозии муҳим, дар ду бозии марказӣ ҳам Хуҷандро мағлуб кард дар дербии шаҳри Хуҷанд ва ҳам қасди худро аз Регартадас дар финали ҷоми Тоҷикистон гирифт. дастаи шаҳри Турсунзодаро бо натиҷаи 3-0 мағлуб карданд шогирдони Шӯҳрат Умаров. хуб, баъдан ба таври ғайриинтизор чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, аз ҷониби дастаи Ҳосилот бо натиҷаи 1-0 дар сафар мағлуб гардиданд ва бо натиҷаи минималӣ дар дидори охире ки онҳо анҷом доданд бар дастаи Паншер бо натиҷаи 1-0 пирӯз гардиданд. клуби марказии варзиши Артиш бошад 5 бозии худро мусови ҷанбаст кардааст. дӯстони азиз, 2 мусовии пайҳам дошт дар рақобат ба муқобили дастаи Ҳулбук ва Барқчӣ ва баъдан мусовии дигаре ки онҳо ба қайд гирифтанд дар рақобат ба муқобили дастаи Равшан буд. 2 мусовии дигари пайҳами онҳо дар рақобат ба муқобили дастаи Барқчӣ ва Истиқлол ба қайд гирифта шуд. ҳарчанд дар дербии шаҳри Душанбе голҳои зиёд ба ҳадаф расонида шуд, вале он рақобат ба натиҷаи 3-3 ба анҷом расид. фурсат барои артишиҳо пайдо мешавад ва гол! билохира Вайсиддин Сафаров, бозигаре ки бозии хеле хуб нишон дод дар нимаи дуюми рақобат, яке аз бозигарони фаъоли клуби марказии варзиши Артиш буд. дастаи худро ба пеш мебарояд. дар дақиқаи 67-уми рақобат акнун мизбонон пешсаф мешаванд. аввалин маротиба дар ин рақобат соҳибони майдон ба пеш мебароянд. бале,
дар нимаи якум низ замин бозигари рақами 21 дастаи клуби марказии варзиш артеш ҳунарнамои хуб нишон дод, вале мо аз ҷониби ӯ ягон зарбаи мустақим ба ҷониби дарвозаро надидем. ҳарчанд Сафаров бозигаре аст ки дар хатти ним ҳимоя бозӣ мекунад ва бештар дар созмон додани ҳамлаҳо ба дастааш кӯмак менамояд. артишиҳо фаъолтар мешаванд ва кӯшиш мекунанд голи севми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонанд. Эленгуэ Франсуа бозӣ хеле хуб нишон дод, партобам анҷом дод ба ҷониби ҷаримагоҳ, вале муваффақ нагардид. Вайсидин Сафаров тӯбро соҳиб мешавад ва маълум мешавад ки бозигари рақами 21 дастаи клуби марказии варзиш артеш дар ҳолати офсайд будааст. ҳамон голе ки бозигарони дастаи Эсхата ба ҳадаф расониданд, мизбононро фаъол кард. дар нимаи якум мо шоҳиди гол нашудем ва дар нимаи дуюм аллакай 3 гол ба ҳадаф расонида шуд. Бахтиёр Зарипов кӯшиш мекунад ва тӯбро аз даст дод. ба муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон ҳам шудааст. вазъияти стандарти дар нимаи дуюм акнун нисбатан камтар ба мушоҳида мерасад. қоида вайронкунии бозигарони клуби марказии варзиш артеш. ин гуна имкониятҳо дар нимаи якум хеле зиёд буд барои бонгдорон, вале бо самар истифода нагардид. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки ин ҳолат бо чӣ ба анҷом мерасад. ҳоҷӣ Абдуманон аз назди тӯб дур мешавад ва ҳамдастааш ин вазъиятро анҷом хоҳад дод. зарбаи ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ба самти дарвоза буд ва Принс Кобла ин ҳолатро бартараф кард. клуби марказии варзиш артеш 9 ғалаба дорад дар мавсими ҷорӣ. дар ин рақобат низ онҳо пешсафанд. гуфтем ки мусобиқаро бо ғалаба оғоз карданд, ҳосилотро мағлуб карданд, баъдан Паншерро шикаст доданд, ду мусовии дигар ба қайд гирифтанд, инчунин ду бохти дигар дар умур ба қайд гирифт дастаи вазорати мудофиа ва баъдан мусовии дигаре ки ба қайд гирифт дар рақобат ба муқобили дастаи Регарта даст буд. инчунин даста Истаравшан, Эсхата, Хуҷанд, Ҳосилот, Паншер ва Булбукро пай ҳам мағлуб кард. 6 ғалабаи пай ҳам дошт клуби марказии варзиши артеш ва баъдан 2 мусовӣ ва 3 бохти пайҳами дигарро ин бошгоҳ ба қайд гирифт ва дар ин рақобат акнун пешсаф аст. тӯб аз майдон берун мешавад. Комрон Иброҳимов онро ба бозӣ ворид кард. дигарбора Иброҳимов бо тӯб ҳаракат карда истодааст, муваффақ нагардид ки тӯбро ба ҳамдастаи дигараш ба Вайсидин Сафаров равон намояд. дастаи Эсхата бошад дар ин мавсим 7 ғалаба дорад. дӯстони азиз, дар даври дуюм онҳо Равшанро мағлуб карданд, баъдан як бохти дигарро ба қайд гирифтанд, бо натиҷаи 5-2 Ҳулбукро шикаст доданд. ба ин тартиб онҳо Ҳосилот, Панҷшер ва Хуҷанду Регартадасро мағлуб карданд. дар рақобати охирин низ бонгдорон тавонистанд бо натиҷаи 1-0 чӣ гуна ки қайд кардем дастаи Паншерро шикаст доданд. аз маркази майдон ҳуҷуми дастаи Эсхата метавонад идома дода шавад. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳуҷуми дастаи Эсхата. Иброҳим Эшонхонов бо тӯб, партоби ӯ ба беруни ҷаримагоҳ, фурсати зарбазанӣ, зарбаам зада шуд аз ҷониби Бекзод Саидов. кӯшиши навбатӣ, бозам зарбаи хеле баланд аз ҷониби бозигарони дастаи Эсхата ба самти дарвозаи Принс Кобла равон гардид.
дар нимаи дуюми рақобат шогирдони Тоҳир Муминов бозии комилан дигарро нишон дода истоданд. Албатта нисбат ба нимаи аввали рақобат мизбонон хеле фаъол ҳастанд ва аз ду имконияти хавфноке ки ташкил карданд самаранок онҳоро истифода карда тавонистанд. туб аз ННГ Франсуа аз майдон берун мешавад. бозигарони дастаи Эсқата дигар бора онро ба бозӣ ворид менамоянд. Диёрбек Шавқиев партофти ӯ ба хати ҳамла, вале аз ҷониби мизбонон ин фурсат бартараф гардид. акнун ба аксолҳуҷуми артишиҳо метавонем мутаваҷҷеҳ бишавем, вале Сардорбек Хурсандов ин вазъиятро бартараф кард. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш аст. имконияти хуб то бартариро афзоиш диҳанд, вале дар канори дигари майдон бозам дарвозабони онҳо дар замин хуб аст. Принс Кобла ин дарвозабон дар чанде пеш низ осеб бардошт, вале ба по хесту тавонист бозиро идома диҳад, вале боз ҳам мебинем ки ӯ дар замин хуб аст, табиб ба кӯмаки ӯ мештобад. агар ба рӯйхати беҳтарини нишонзанҳо назар афканем, дӯстони азиз, Квадво Фримпонг аз дастаи Регартадас ва Дмитро Биланог аз дастаи Вахш айни ҳол бо 7 голӣ дар садри ҷадваланд. аз дастаи клуби марказии варзиши артиш низ Абдухалил Боронов бо 6 гол дар зинаи дуюм қарор дорад. инчунин Азизбек Далиев, Нуриддин Ҳамроқулов, Шон Пол Камолаф, Рудолф Нгомбе, Оҷетунде Олаолува бо 6 голӣ дар зинаи дуюманд. аз дастаи Эсқата бошад Ҳоҷӣ Абдуманон дар рӯйхати беҳтарини нишонзанҳо 2 гол дорад. ба по мехезад дарвозабони мизбонон Принс Кобла. довар иҷоза медиҳад ин вазъияти стандарти ба бозӣ ворид карда шавад ва гол. ҳисоб 3-1 мешавад. Комрон Иброҳимов муваффақ гардид то тӯбро ба дарвозаи Муминҷон Гадойпоев равон намояд. акнун Комрон Иброҳимов низ сухани худро мегӯяд. дӯстони азиз, бозигари рақами 20 дастаи клуби марказии варзиши артиш ва
ва акнун барои барақобат баргаштан барои бозигарони дастаи Эсхата хеле мушкил мешавад, чунки ҳисоб 3-1 шуд. Аз имкониятҳое ки дар хизмати аввал буд, бояд онҳо истифода мекарданд, бояд ба задани гол даст меёфтанд, вале муваффақ нашуданд. Ва акнун соҳибони майдон якбора 3 гол ба ҳадаф мерасонанд. ёдовар мешавем ки бозигарони дастаи Эсхата ҳисобро боз карда буданд. ва акнун 3 маротиба пайҳам шогирдони Тоҳир Муминов муваффақ мешаванд ки ба задани гол даст ёбанд ва ҳатто дар идома низ имконият ҳаст то голҳои баъдӣ ба ҳадаф расонида шавад ва мебинем ки рафти рақобат чӣ гуна идома хоҳад кард. Бахтиёр Зарипов дар ҳолати нобозӣ қарор доштааст. дӯстони азиз, довари кунҷи байрақчаи худро баланд кард ва ин ҳолат ҳамчун ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шуд. дар анҷомдиҳии ҳамла бозигарони дастаи артиш муваффақанд аз имкониятҳо босамара истифода карда тавониста истоданд. таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳуҷум, вале Абдухалил Боронов ба топ нарасид. акнун навбат ба Боронов аст дӯстони азиз, то дар ин рақобат дар идомаи бозӣ исми худро ҳамчун муаллифи гол ба қайд гирад, чунки дар иҷрои беҳтарин ҳамлавар, беҳтарин нишонзани клуби марказии варзиши Артиш айни ҳол мо голро мушоҳида накардем. Ҷонибек Шарипов бо бозигузорӣ ин ҳолатро анҷом дод. Дигар бора тӯб ба Шарипов баргардонда мешавад. Партобиёв ба дохили ҷарима гоҳ. Чӣ гуна имконияти беҳтарин истифода нашуд дӯстони азиз. Чӣ гуна фурсат дар қабати дуюм хеле олӣ бозӣ карданд бозигарони клуби марказии варзиши Артиш ва ба муқобили Исроил Холов дағалона қоидаи бозӣ вайрон гардид ва корти зард ҳам нишон дода хоҳад шуд. корти зард ба Абдусамад Самадов нишон дода мешавад. дуюмин корти зард аст дар рақобати имрӯза. довар мешавем ки ба Комрони Мирзохон низ довари асосӣ дар нима якум корти зард нишон дод. 10 дақиқаи дигар то ба анҷоми вақти асосии рақобат боқӣ мондааст. ҳисоб 3-1 аст. осеба мегирад Исроил Холов ва табиб айни ҳол ба ӯ кӯмак карда истодааст. агар ба ҷадвали мусобиқа назар афканем, дастаи вақт чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, аллакай рақобати худро дар доираи бозиҳои даври 20 доир кард ва бо 40 имтиёз айни ҳол дар садри ҷадвал аст. дар зинаи дуюм 3 бозӣ камтар дорад дастаи Истиқлол, ба аз ин хотир бо 34 имтиёз дар зинаи дуюм мавқеъ гирифтааст ва агар дар рақобатҳои баъдӣ дастаи шаҳри Душанбе ба пирӯзӣ даст ёбад, метавонад ба садри ҷадвали мусобиқа барояд. дар зинаи сеюм дастаи Равшан аст, Артишиҳо дар зинаи чоруманд, Эсхата бошад дар зинаи панҷум мавқеъ гирифтааст. аллакай шонси имтиёз овардан барои бозигарони дастаи Эсхата хеле кам аст. тағйирот дар ҳайати дастаи Эсхата ба вуҷуд оварда мешавад. дӯстони азиз, Ҷаҳонгир Акбарзода омода мешавад то ба рақобат ворид шавад. ӯ киро иваз хоҳад кард дар идомаи бозӣ, инро мутаваҷҷеҳ хоҳем шуд. дар таххонаи ҷадвал бошад дастаҳои Ҳулбук ва Паншер мавқеъ гирифтанд. ҳарчанд дастаи Паншер дар нимаи дуюми мавсим ба худ омад, вале шонси рафтан барои ба лигаи дуюм, ба лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон хеле зиёд аст. қариб буд ба иштибоҳ роҳ медоданд бозигарони дастаи Эсхата ва ин имконият бартараф гардид. дастаи Паншер дар ин мавсим ҳамагӣ як ғалаба дорад ва он ҳам дар нимаи дуюм. бо омадани сармураббии нав ба қайд гирифта шуд. 5 мусовӣ ва 14 бохтро ин даста дар омори худ ба қайд гирифтааст. дастаи Ҳулбук бошад дар зинаи 11 чизоне ки қайд кардем. дар 19 бозие ки доир карданд дастаи ноҳияи Восе
ду ғалаба 6 мусовӣ ва 11 бохтро дар омор ба қайд гирифтан имконият барои соҳибони майдон пайдо мешавад. зарбаи ҷони бек Шариповро низ дидем, вале ту бурастиш ба ҳамдасташ аз дохили ҷаримагоҳ берун гардид. аз канори рости майдон метавонад ҳуҷуми дастаи хата идома дода шавад. ирсол ба марказ Бекзод Саидов паси хеле хуб анҷом дод. Дигар бора бозигарони дастаи артиши тӯбро гирифтанд. аз канори чапи майдон идома дорад ҳуҷуми мизбонон ба дохили ҷаримагоҳ ворид мешаванд. зарбаро мебинем ва ё на? бо эҳтимоли зиёд на, чунки тӯб дар дастони Муминҷон Гадойбоев аст. бо даст бозӣ кард бозигари дастаи клуби марказӣ варзиши артеш Абдухалил Боронов. корти зард ҳам мегирад. аз рӯи шумораи кортҳои зард нест мизбонон пешсафанд. ҳоҷӣ Абдуманон партоби ӯ ба Абдусамад Самадов буд. тӯбро дар майдон нигоҳ дошт бозигари клуби марказии варзиши артеш. партоб ба самти Жангатен буд. бонгдорон дигар бора тӯбро мегиранд. ҳамроҳ бо Акбарзода дӯстони азиз Амирҷон Раҳимов низ омода мешавад то ба рақобат ворид шавад. Дилшодҷон Каримов аз майдон гирифта шуд. дар мавқеи ӯ акнун бозиро чӣ гунае ки дар боло қайд кардем Амирҷон Раҳимов идома медиҳад ва инчунин ҷаҳонгир Акбарзода низ ба рақобат ворид гардид ва ӯ Бахтиёр Зариповро иваз кард. ту ба идораи мизбонон мегузарад. пас ба қафо ба Комрони Мирзохон. аз канори чап имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст, вале тӯб дигар бора ба Комрони Мирзохон баргардонда шуд. Ҷерар Бакинде Билонге. пас ба Абдухалил Боронов. бозигари рақами 18 дар ҳолати офсайд будааст. ҳоҷӣ Абдуманон гузариши хуби ӯро мушоҳида кардем. паси хуб ҳам буд ба Сардорбек Хурсандов. инҷо ба иштибоҳ медиҳад Хурсандов. ҳоҷӣ Абдуманон кӯшиш кард, вале тӯбро аз бозигари дастаи клуби марказии варзиши артеш аз Исроил Холов гирифта натавонист. имконият барои мизбонон пайдо мешавад. зарба ва на он қадар зарбаи хуб. Вайсиддин Сафаров наздик буд то голи дуюми худро дар ин рақобат ба ҳадаф расонад, вале бозигари рақами 21 мизбонон муваффақ нагардид. чӣ гуна имконият ба вуҷуд омад то голи чоруми хешро мизбонон ба ҳадаф расонанд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми бонгдорон. дар рақабати дуюм зарба ҳам анҷом дода шуд аз ҷониби Сардорбек Хурсандов. на он қадар зарбаи хуб ба самти дарвозаи Принс Кобла. тобаол дар замин хуб аст. Вайсиддин Сафаров
акнун ба пой мехезаду бозиро метавонад идома диҳад. кӯшиш карда истодааст бозигари дастаи Эсхата, Ҷаҳонгир Акбарзода ва тӯбро ҳам гирифт. Акбарзода бо тӯб ҳаракат карда истодааст. Пас ба қафу ба Амирҷон Раҳимов. дигар бора бонкдорон тӯбро соҳиб шуданд. имконияти зарбазанӣ меҷӯянд онҳо. Ҳоҷӣ Абдуманон тӯбро дар назди поёи хеш нигоҳ дошта натавонист. Иброҳим Эшонхонов. клуби марказии варзиши Артеш тӯбро мегиранд. Жангатен муваффақ гардид. Абдухалил Боронов бо тӯб ҳаракат карда истодааст. Пас ба канори дигари майдон Ҷулиос Кваси натавонист тӯбро нигоҳ дорад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳуҷуми дастаи Эсхата. Акбарзода наметавонад тӯбро нигоҳ дорад. Ҷаҳонгир Акбарзода ин бозигаре ки дар нимаи дуюм навакак ба бозӣ ворид гардид. муваффақ нашуд ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. Принс Кобла аз назди дарвозаи хеш дигар бора тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. Ҷерар Бакинде Билонге. партоби ӯ ба дохили маркази майдон. Бишрои Холов бо корти зард ҷазо дода мешавад. ӯ Бекзод Саидовро аз пой афтонид ва қоидаи бозиро дағалона вайрон ҳам кард. на он қадар вазъияти беҳтарини голзанӣ, вале имконияти идома додани ҳуҷуми хавфнок барои бозигарони дастаи Эсхата ҳаст. партоба дохили ҷаримагоҳ аз ҷониби Сардорбек Хурсандов анҷом дода шуд. Иброҳим Эшонхонов аз авт тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. партоби ӯ ба Бекзод Саидов. тӯб ба қафо баргардонда мешавад. Абдусамад Самадов ирсол ба канори рости майдон. тӯбари асосӣ ба вақти нимаи дуюм, яъне ба вақти асосии рақобат 6 дақиқа илова кард. дӯстони азиз, Амирҷон Раҳимов аз авт тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. дигар бора ба Раҳимов тӯб баргардонда шуд. ирсол ба Ҳоҷӣ Абдуманон. партоби Абдуманон ба дохили ҷаримагоҳ. тӯб аз бозигари дастаи клуби марказии варзиши Артеш Абдухалил Боронов аз майдон берун шуд. имконият барои меҳмонон пайдо мешавад. партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаро мо аз ҷониби Диёрбек Шавқиев надидем. фурсат акнун барои мезбонон пайдо мешавад, вале дар мавқеи худ бозигарони дастаи Эсхата фаъол ҳастанд. Соҳибҷон Ҳакимов, капитани дастаи Эсхата, тӯбро соҳиб шуд. ду тан аз бозигарони ҳайати захиравии дастаи клуби марказии варзиши Артеш омодагӣ мегиранд ба бозӣ ворид гарданд. Мустафо Меликшоев ва Сулаймон Ҳоҷиев. Вайсиддин Сафаров муаллифи яке аз голҳои клуби марказии варзиши Артеш аз майдон гирифта мешавад. инчунин Жангате низ бояд майдонро тарк кунад. имконият барои бонкдорон. зарба ба самти дарвоза буд ки бештар ба эҳсол монанд буд. ба ҳар ҳол Принс Кобла ин имкониятро бартараф кард.
зарбаи кунҷӣ шонси навбатӣ барои бозигарони дастаи Эсхата. партоп ба дохили ҷаримагоҳ, зарба ба самти дарвоза ва гол. акнун тағйироте сармураббӣ кор медиҳад. дӯстони азиз, Ҷаҳонгир Акбарзода муваффақ гардид то голи дуюми дастаи Эсхатаро ба ҳадаф расонад дар дақиқаҳои илова кардаи довар ба вақти асосии бозӣ. албатта имконият ҳаст. наздики 3 дақиқа аз дақиқаҳои илова кардаи довар ба итмом расид. бонгдорон имконият доранд то як ё ду ҳуҷуми дигарро дар вақти боқӣ монда анҷом диҳанд. 3-2 мешавад ҳисоби бозӣ ва бозӣ идома дорад. партов ба хати ҳамла ба Эненгуэ Франсуа. тӯб аз майдон берун шуд. шогирдони Шуҳрат Умаров дар идома кӯшиш карда истоданд то ҳадиақал ҳисобро баробар намояд. аут ба фоидаи мизбонон аст. ҷонибек Шарипов ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. боз ҳам капитани дастаи Эсхата, боз ҳам Соҳибҷон Ҳакимов ин ҳолатро бартараф кард. Акбарзода имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст. партоб анҷом дода шуда аз ҷониби Иброҳим Эшонхонов. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. бартараф гардид ин ҳолат аз ҷониби Ҷерар Бакинде Билонге. мавҷи нави ҳуҷуми дастаи Эсхатаро метавонем мутаваҷҷеҳ бишавем. дӯстони азиз, имконият барои онҳо пайдо мешавад ва гол! акнун ҳисоб баробар мешавад. дӯстони азиз, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, бозигарони дастаи Эсхата имконияти идома додани ҳуҷумро доранд ва онро тавонистанд ки баробар ҳам намоянд. чӣ гуна имконият ва чӣ гуна голе ба ҳадаф расонида мешавад. хеле зуд худро бой доданд бозигарони клуби марказии варзиши Артеш. фақат ҳисоб 3-1 буд ва онҳо метавонистанд пурра дар нимаи майдони хеш аз ҳуҷумҳои дастаи Эсхата дифоъ кунанд, вале онҳо ҳамоно бозии кушодро идома доданд, ҳамоно вазъиятҳои хавфнокро ташкил карданд, вале он ба нафъи дастаи Эсхата ба анҷом расид. як имконияти дигар барои меҳмонон пайдо мешавад. ҳоҷӣ Абдуманон, вале ба тӯб нарасид. инҷо Жерар Бакинде Билонге ба усад гузошт. тӯб аз майдон берун мешавад. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артеш аст. хуб, ба ин тартиб дӯстони азиз, садои уштаки Наврӯз Воҳидов баланд мешавад. хеле бозии хубро аз ҷониби ҳар ду тим, ҳам клуби марказии варзиши Артеш ва ҳам Эсхатаро мо мушоҳида кардем. хеле наздик буданд мизбонон то дар ин рақобат соҳиби 3 имтиёз бишаванд, вале ин фурсатро аз даст доданд. 2 голи дигар ба дарвозаи хеш сар доданд ва ба ин тартиб ҳисоб 3-3 шуд. бо натиҷаи 3-3 рақобати дастаҳои клуби марказии варзиши Артеш ва Эсхата ба анҷом мерасад. бо шумо будам Фирдавс Азимзода ки ин рақобатро тамошо кардам. бо телевизиони футбол бошед ва хайр.